манучеҳр қариб як ҳафта мешавад ки аз хона берун намеравад. Дар манзил ба худдармонӣ машғул аст. Ӯ мегӯяд бо изи латукуб дар сару рӯй яқин аст ки муштариён аз ӯ канораҷӯӣ кунанд. манучеҳр ронандаи таксӣ аст ва 5 рӯз қабл дар канораҳои Москав мавриди ҳамлаи шахсони номаълум қарор гирифт. Шаб охи соати 4 буд. Ман программа қатӣ клейм гирифтам. Рафтам ба ҳамҷоро. ҳам қатӣ як ҷурам шиштагӣ будем. Ёки тоғистуне чичине. Ава шиштагӣ будем ки умадан амсини ра. ҳам автоматора сум духтам ва хадитид. Руки за голову бурмадим задан тамом дига. Естем ки як одди бачаҳо да балиса бурдан. Овардан да ҳами хона. ба манучеҳр дар канори шаҳри Химки дар кӯчаи 9 май ҳуҷум карданд. Ба нақли шоҳидон, ҷинояткорон аввал ба тарабхонаи территория ворид шуда, аз он ҷо бо ниқобҳои тиббӣ дар рӯй берун омаданд ва ба ронандагони таксӣ, ки дар паркинг интизори муштариён буданд, дарафтоданд. ҷолиб ин аст ки ҷабрдидаҳо сабаби латтукуб шудани худро намедонанд. Соли 2007 сол буд ки як бор ҳами хеле клиентҳо қатӣ гапамо гирифтагӣ буд. Хеле ягон бор шидагӣ нестам. Ман як чанд сол шид, як 2002 сол шид ман ҳами Москвада таксӣ мезанам. Хелиша нав якум бор дидам. Намедонам ки барои чӣ проблема буд, чӣ гап буд. Худам акад имҷо чиштамози фикр дорам ки барои чӣ незашто мора хестан хеле аҳвол мунобат кардам. Он субҳ дар маҷмӯъ аз 3 то 5 тоҷикистонӣ захмӣ шуда, яке аз онҳо дар бемористон бистарӣ шудааст. аз рӯи мушоҳидаҳои мо дар як утоқи тиббӣ ҳамроҳи шаҳрванди Тоҷикистон боз 5 ҷабрдидаи дигари ҳуҷумҳои субҳи 10 декабр, ки аксарашон чечентаборанд, бистарӣ шудаанд. аз рӯи нақли наздикони ҷавонони қавқозӣ, тоҷикон он субҳ мавриди ҳамлаи иштибоҳӣ қарор гирифтаанд. ба гуфти манба, айни замон дар шаҳри Химки тақсимоти қаламрав байни қавқозиҳо ва дастаҳои ҷаҳони ҷиноӣ ҷараён дорад ва ҳуҷуми ахир низ бахше аз ҳамон разборка ва ҳисоббаробаркуниҳост. бо вуҷуди ин, ҳодисаи мазкур бинобар набуди маълумоти мушаххас дар байни муҳоҷирони корӣ овозаҳоеро ба миён оварда, ки гӯё ҷинояткорон интихобӣ ба тоҷикистониён ҳамла мекунанд. гумонҳо аз ҳодисаи шаби 6 декабр, ки дар кӯчаи Маяковскии ҳамин шаҳр рух дода, сар заданд. он шаб 3 нафар ашхоси номаълум дари мағозаи Аҳтамҷон Маҳмадиевро шикаста, ӯро захмӣ карданд ва 7000 рубл даромадашро бо худ бурданд. Полиция рафтем додар ва скор бурдаю, да як комната қидро вардем, он даже ям чихе бурдаге, мега вы будете платить. Мы в том, что это время сейчас платить, что я, конечно, буду платить. Вы смотрите сначала, я буду платить. дар кулли ин ҳодисот ҷабрдидагон аз кирдори ҷинояткорон дида аз рафтори пизишкони маҳаллӣ бештар нигаронанд. захмиҳо аз бетарафии духтурон дар заминаи муроҷиат ба ёрии тиббӣ шикоят мекунанд ва мегӯянд ҳатто бимаи тиббӣ, ки дар баробари патент харидорӣ кардаанд, барои дарёфти ёрии тиббӣ мусоидат намекунад. масъулин дар сафорати Тоҷикистон дар Москав мегӯянд, ки аз ҳамлаҳо дар Химки огоҳ шуданд ва қасд доранд қазияро дар атрофи мушкилии ёрии тиббиро биомӯзанд. аллакай ходими консулгарии сафорат ва ҳамчунин ходими намояндагии муҳоҷирати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия дастур гирифтанд. онҳо қарор аст ки ба бемористон бираванд ва бо раҳбарияти бемористон суҳбат кунанд ва ҳамчунин дақиқ кунанд ки ҳамин шаҳрванди Тоҷикистон оё ҳамроҳи худ патент, иҷозаи кор ва бимаи тиббӣ ё ки страховкаи тиббӣ дорад ё не, зеро ки дар асоси қонун дар ҳолати ба ёрии тиббӣ ниёзманд шудани инсон новобаста аз шаҳрвандӣ, новобаста аз миллату новобаста аз қайди ӯ бояд ки дар тамоми кишварҳои пешрафтаи дунё аз ҷумла дар Русия ин тартиботи муайян аст ки бояд ёрии аввалии тиббӣ бепул расонда шавад. ҳамзамон масъулини намояндагии Тоҷикистон дар Русия аз шаҳрвандон даъват мекунанд, то аз шабгардиву ворид шудан ба муноқишаҳо худдорӣ кунанд.